салом, манзури шумост барномаи иттилоотӣ хабар барои ту. Муовини директори оҷонсии обуҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати Тоҷикистон Ҷамила Байдуллоева гуфтааст, ки дар моҳи феврал дар кишвар боридани барфу борони зиёд аз ҷумла барфи тар пешгӯӣ мешавад. Зуд ба амал омадани боришоти борон ва барфи тар аз эҳтимол дур нест. Баъзан рӯзҳо шиддатёби вазиши шамол аз самти ғарб бо суръати то 15-20 метр дар як сония пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо тормеғ яъне туман мефарояд, баён мекунад Байдуллоева. Дар вилояти Суғд дар моҳи феврал чӣ гуна обу ҳаво пешбинӣ шудааст? Оҷонсии обуҳавошиносии ҳарорати ҳаворо дар вилояти Суғд дар моҳи феврал рӯзона аз 3 то 7 дараҷа гарм, дар ноҳияи кӯҳӣ бошад аз 1 то 5 дараҷа хунук пешгӯӣ кардааст. Дар ин вилоят давоми моҳи феврал тағйирёбии ҳарорати ҳаво дар назар буда, дар водиҳо шабона аз 1-6 дараҷа хунук то 1-6 дараҷа гарм, рӯзона бошад аз 2 то 7 дараҷа гарм то 9-14 дараҷа гарм мешавад. Давоми моҳ тағйирёбии ҳаво дар назар буда, рӯзона аз 7 то 12 дараҷа хунук ва шабона аз 22 то 27 дараҷа хунук мешавад. Агар дар моҳи феврал барфу борон зиёд гардад, зарари он зиёдтар ба чӣ мерасад? Албатта, агар барфу борон зиёд гардад, инсонҳо ба гарм намудани хонаҳои худ шурӯъ мекунанду қувваи барқро зиёдтар истифода мебаранд. Истифодаи зиёди барқ бошад ба ҳар гуна садамаҳои нохуш оварда мерасонад. Пас чӣ бояд кард, то ки дар зимистон хунук нахӯрем? Бояд қувваи барқро сарфакорона истифода бурда, захираҳои зимистонаро бо ангишт, ҳезум ва дигар маводҳои гармидиҳиро захира намуда, худ ва наздиконро бо гармӣ таъмин намоем. Дар ин моҳ боз ҳам эҳтиёткор будан зарур аст, зеро дар ҳавои сард паншавии вирус ва бемории зуком бисёртар ба чашм мерасад. Безарурият ба кӯча набароед. Ҳангоми баромадан аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода баред. Ёдовар мешавем, ки он нафароне ки ба сафар мебароянд, дар ин моҳ эҳтиёткор бошанд, зеро дар баъзе ноҳияҳо фаромадани тарма дар назар аст, ё ин ки ҳангоми боридани барфи зиёд лағжиши нақлиёт ва ба садамаҳои нақлиётӣ дучор шудани шаҳрвандон аз эҳтимол дур нест. оё дар ин сардиҳо шумо манзилу коргоҳи худро бо асбобҳои гармидиҳии барқӣ гарм менамоед, ё ин ки бо маводҳои сӯхт? фикру андешаи худро дар шаҳр нависед. ин буд хабар барои ту. То ин дам бо шумо будам ман Мафтуна Гадойбоева. То хабарҳои оянда, хайр.